ما قبل نمید بیا سخنات کرد. Ҷогаш партофтагӣ ужинда болои стол модар занг зад деста шиштагия интизор мебардора тукара мега чӣ гапа ёча мега салом алайкум бачакои азиз бародару ҳама каса я фикр кардем я идея омадем ки тарбиявӣ брорем ҳама каса бачако дидем дар канали Азам Сафаров дар канали Подшоҳ занда бошед. Давай. ки бача мечи нашава модар то саҳара ба интизори фарзандаш интизор машина хоб мебарад да пеши дараш вай бошад дастараш фикри модар низ кайфа дестай да фикраш фақат кайфа ки хати кругаш кайф кана ҳичира намефама ҳич кара намешнава барои ки банга задагия ҳозида палёта ҳаррӯз коришамая неке фоидаш надора неке бадон ки дега вақт ба қафо тоб намехӯра неке бо намеша ба қафо баргашта барои ки ай кайф наметони теканда ирае ки рафтасти фоидат намекана хубеша ира бикан ҳурмат кун модарҷона неке бо намеша ба қафо баргашта барои ки ай кайф наметони теканда ирае ки рафтасти фоидат намекана хубеша ира бикан ҳурмат кун модарҷона